заҳмати шабонарӯзии бунёдгарони иншооти азими энергетикии кишвар ки дар таърихи мамлакат ҳамто надорад муҳлати мавриди истифода қарор гирифтани нахуст агрегати нерӯҳои барқи обии Роғунро то рафт наздик менамояд. ҷараёни корҳои васлу насби таҷҳизоти гидроэнергетикӣ ва дигар ҷузъиёти техникӣ дар ин иншооти азим таҳти назороти бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. ин аст ки бинокорону васлгарон бо масъулияти баланди ватандориву хештаншиносӣ корҳои сохтмониро дар асоси нақшаҳои муқаррар гардида ҳар соат бо дастовардҳои назаррас татбиқ менамоянд. маҳз кӯшишу талошҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки аз навсозии иншооти аср муваффақона шурӯъ гардида имрӯз воқеияти орзуву ормони деринаи мардуми тамаддуннуфари тоҷикро таъмин мегардонад. айни замон дар тамоми қитъаҳои ин иншооти бузурги гидроэнергетикӣ корҳои созандагӣ бо маром ҷараён дорад. қобили зикр аст ки яке аз нуқтаҳои муҳими нерӯгоҳи барқи обии Роғун баромадгоҳи нақби сеюми сохтмонӣ мебошад ки чун нуқтаи ниҳоии обпартоб истифода мегардад. дар баромадгоҳи нақби сеюм айни ҳол корҳои асосӣ дар арафаи анҷомёбист. дар ин нуқта аъзои бригадаи мутахассисони баландпояи 4 ширкати ватанӣ фаъолият дошта барои анҷоми корҳои боқимонда беш аз 10 намуди техникаи пуриқтидор истифода мешавад. ёдовар мешавем ки нақби мазкур 1794 метр дарозӣ дошта дар як сония имконияти гузарондани 3500 мукаб обро дорад. васлгарон тавонистанд бо назардошти талаботи техникиву муҳандисӣ дар қабати сеюми сохтмон бунёди дарвозаҳои садамавиро пурра анҷом диҳанд. дар ин қисми сохтмон корҳои мустаҳкамкунӣ бо маром ҷараён дорад. тамоми корҳои васлгарию битонрезӣ таҳти назорати муҳандисони варзида сурат мегирад. яке аз нуқтаи дигари муҳими иншооти аср толори мошинҳо маҳсуб меёбад, зеро чархҳои азими тавлидкунандаи нерӯи барқ маҳз дар ин нуқта ҷойгир хоҳад шуд. дар ин мавзеъ низ айни ҳол тамоми корҳо бо сифат ва суръати баланд ҷараён дорад. рафти корҳои бунёдӣ ва насби таҷҳизоти зарурӣ дар толори трансформаторҳо низ бо сифат буда аллакай дар арафаи анҷомёбист. айни ҳол тадбирҳо дар самти пайвасткунӣ ва омодасозии агрегати шашуми нерӯгоҳ ба фаъолияти расмӣ идома дорад. дар ин замина корҳои васлу насб ва ҷамъоварии ҷузъиёти агрегати панҷуми нерӯгоҳ низ ҷараён дошта дар қабати болоии мавзеи ҷойгиркунии он корҳои устуворсозӣ бо арматурбандиву бетонрезӣ амалӣ мегарданд. дар ин нуқта айни ҳол баъди муҳайёсозии замина барои насби чархи тавлидкунандаи барқ мутахассисон ба ҷамъоварии ротор ва статори агрегати панҷум машғули коранд. дарозии толори мошинҳо 220 метрро дар бар гирифта беш аз 40 метр баландӣ дорад. маҳз дар ҳамин қисмати иншоот 6 чархи тавлидкунандаи барқ васлу насб карда мешаванд. тавоноии ин миқдор чархҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун 3600 мегаватт мебошад. бо назардошти татбиқи босифат ва бетамдиди нақшаи корӣ тадбирҳои сохтмонӣ дар тамоми нуқтаҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун шабонарӯзӣ ҷараён мегирад. дар толори мошинҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун майдончаи асосии насбу васли таҷҳизот фаъолият дорад. дар ин нуқта тамоми корҳои васлу насб ва озмоиши таҷҳизот амалӣ гардида он баъди баҳои мутахассисон барои истифода пешкаш мегардад. маҳз бо назардошти муҳимияти талаботи техникӣ дар ин иншоот тамоми кор аз ҷониби мутахассисону сохтмончиён бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ бо сифати баланд иҷро гардида бо низоми кории шабонарӯзӣ пеш бурда мешавад. дар майдончаи васлгарии таҷҳизоти генераторӣ ки айни ҳол васлу насби қисмҳои эҳтиётии статор ва ротори гидрогенератори панҷум амалӣ мешавад, рафти корҳо тибқи нақша идома доранд. боиси таваҷҷӯҳ аст ки дар тамоми майдончаҳои сохтмонии ин иншооти азим корҳои бунёдӣ бо маром ҷараён доранд. пеши назари ҳад бинанда тамоми майдонҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии Роғун шаҳри азими сохтмонро мемонад. ҳар як бинокори ин сохтмон бо садоқат кӯшиш мекунад ки дар бунёди нерӯгоҳи азим саҳми буризи худро гузошта дар таъмини аҳолии кишвар ва хуҷагии халқи мамлакат бо нерӯи барқи безарари экологӣ шарафёб гардад. дар ҳоли ҳозир дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун беш аз 22 000 нафар фаъолияти пурсамар дошта корҳои сохтмону васлгарӣ дар 78 қитъа идома доранд. айни ҳол пайваст кардани хатҳои асосии интиқол ва дастгоҳҳои танзимкунандаи иқтидори энергетикӣ мутобиқи талаботи муҳандисӣ идома дошта аз рӯи нақша пурра омода мегардад. вузъати корҳо дар баробари дигар нуқтаҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар қитъаи гузариши нақбҳои обпартои чархҳои 1, 3 ва 4, 6 низ назаррас буда мутахассисон ба дастовардҳои хуб ноил гардиданд. дар ин мавзеъ мутахассисони ду ширкати сохтмонӣ фаъолият намуда шумораи кормандон наздики 400 нафарро ташкил медиҳад. дар воқеъ имрӯз Роғун ба корзори ҳақиқии заҳмати шабонарӯзӣ табдил ёфтааст. дар ин иншооти азим лаҳзае ҳам кор қатъ намегардад ва бо назардошти талаботи сохтмонӣ ва назорати ҷиддии мутахассисон
24 соат сохтмончиён фаъолият доранд. Дар тамоми қитъаҳои нерӯгоҳ бо азму иродаи қавӣ ва ҷалби техникаҳои муосири корӣ сохтмон пеш меравад. Бо ҳамин азму ирода бунёдгарони нерӯгоҳи барқи оби Роғун талош доранд ки дастури супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар сатҳи баланд иҷро намуда дар бунёди кохи нури Тоҷикистон саҳм гузоранд.